Салом алейкум бачаҳои уча, салом алейкум ба кулли подписчикҳо. Чӣ хеле ки шумо мара занг зада пурсидестен ки ака мехоҳем бор роӣ кинем, ягон одами боварӣ ҳаст. Дар ҳақиқат одами бовариноки ма акаи маъруф дар метро Шелковаи шаҳри Москва бор роӣ мекунад бе ғарзи Хуҷанд, Помир, Ванҷ, любой ҷои Тоҷикистон борош мебиёяд. Ана чӣ гуфтани бародарҷон, кадоме ки айноми канали Коля Таҷик занг мезана, скидкаи хуб дора. И ака одами боварӣ, одами хубай, одами мошенник нест. Ина видеош будурен номерош дар болои экран. Салом алейкум бародарони алислом. Мо дар метро Шолковский пеши бозори мандарин даем. Ай 100 кило зиёд бор боша, иншоалло ин мошина ҳастаем. Ай любой ҷои Москва, под Москва мерем, мегирем, мебем. Ки бордора марҳамат занг зани. Тоҷикистон беғарзи Панҷу, Помиру, Хуҷанд дига ҳама тараф меравад. То Ғарму, Куллобу, Қимсангиру, Файзободу, Мискинобод, Роғуну, Ёвону, Регари, Ҳисор, Шаҳринав ҳама ҷош меравад. Панотон ба худо занг занем. Ина мошина бор кардем, иншоалло дар ҳамин фура мерава. Ина итирос ҳам қати шланг мера, қати насос ҳам сима мера иям процесси кория симонка кинем буд дар кор мешада. Яхи бародарода бародарҷонон насос харидем. Насос мон 3500 сум гуфтан, 3200 додан. Скидкаш кати ана сим харидем. Обши 80 метр мо ҳамҷа кофтем. 80 метр полни турбаи 133 харидем, рӯӣ кардем. Дрон турбаи варид кардем, ҳама турбаҳоро рӯӣ кардем. 80 метр турба дрон рӯӣ кардем. ҳана ки иншаалло насоса сар метавем. қати шланг қори хидомуша дуруст кунад. 90 метр шланг туфака дар бозори Қушониён чиста хайр. ана вақти насоса рӯӣ карданда инаи кабел, қати инаи трос ҳамаш поён меравад.